Салом алейкум ба ҳама дӯсто бародаро, хуш омадем ба канали Азам блог. Бародаро, мои канала нав кушодагӣ ҳастем ва ҳама вақт дар ин канал видеои беҳтарин мебарояд ва видеоролики якумро тамошо мекунем ва фикрҳои худро ҳатман дар комментария менависем ва мо бошад видеоролики имрӯзаро сар мекунем. Рафтем. Як духтар шаҳрванди Соединёни Штати Америка вақти ба кор рафтани худ ӯ дар наздикии хонаи худ як чизи аҷоиберо мебинад ва дар ҳамон ҷояш меистоду бо телефони худ ба камеракунӣ шурӯъ мекунад. ин зан аз тарси худ намедонист чӣ кор кунад ва ба пеш рафтанӣ буду, аммо аз тарсаш намерафт. ин зан хелом тарсида буд ва намедонист ки ин чӣ аст. агар аз рӯи видео гирем, ӯ бо як дасти худ ба мисли яма як чуқурие канда истодааст, аммо ин чӣ кестай аниқашро ягон кас намедонад. ин зан аз тарси худ ба он наздик нашуд, аммо ҳамаи он коре ки он ҷондор карда истода буд, ҳамаашро ба навор гирифт. ай дур, ин ранги маймун метавонад, лек маймун ин гуна кор карда наметавонад. ва ба гуфтаи баъзе аз одамҳо гӯё ки ин шайтон бошаду ӯро аз он дунё барои иҷро кардани ягон вазифаи худ равон карда бошанду ва ӯ вазифаашро иҷро карда бошад ва боз мехоҳад ки ба дунёи худаш баргардад. ва як чизашро ҳеҷ кас то ҳоло нафаҳмидааст. ва дӯсто, ба гуфти шумо, барои чӣ ин ҷондор именно дар бари хонаи ан ҳамин занак чӣ қадри канда истодааст? ҳатман фикри худро оидин дар комментария нависед. як шаҳрванди Москва гуфт ки дар болои кришаи хонаи ӯ гӯё ки инопланетян мерафт. ва ин шахс гуфт: ман хелоҳам тарсидам ва ҳамаи ин корро бо телефони худ сабт кардам. ӯ пеш аз ин кор ин гуна ҳодисаро надида буд. ба гуфти ҳамин шахс, ҳамин рӯз дар болои кришаи хонаи ӯ гӯё ки касе роҳ мерафт. баъд аз ин ӯ ба берун баромад, то ки бинад ки дар хонаи ӯ ягон дузд наёмада бошад. аммо ӯ вақте ки ба берун баромад, дар болои кришаи хонаи худ як чизи аҷоиберо дид, ки ба монанди инсон аст. ӯ полниход голӣ буд ва ин видео сразу дар YouTube пахш шуд. ва ҳамаи мардум баъд аз тамошо кардани ин ролик мегӯянд ки инопланетянин вуҷуд дорад. ба гуфтаи шумо бародаро, вуҷуд дорад ё ин ки не? ин видеоролик YouTube-а кафон бугеман мешавад. як велосипедрон аз Британия як камераро дар роҳ мемонад ва худаш бо велосипеди худ ба роҳ мебарояд. аз чӣ сабаб ин камераро мемонад намедонам, вале ба гуфтаи баъзе аз одамҳо гӯё ки ӯ ба касе сабшенеро карданӣ буд. ва бинед баъд аз чанд дақиқае чӣ мешавад. баъд аз 1-2 дақиқа аз танаи як дарахт гӯё ки як пораи он дарахт меканаду ва барахгаштан шурӯъ мекунад ва қадамҳои ӯ хело ҳам калон мебошад. чӣ хеле ки мо дида истодем, қадди ӯ бениҳоят баланд асту, аммо ба инсон хело ҳам монандии сахт дорад. баъзе аз одамҳо мегӯянд ки ин просто як одами қадбаланди пиён аст, аммо баъзеашон мегӯянд ки ин ужастай. моҳи марти соли 2011 баъд аз заминларза дар Япония валнаи об хело ҳам баланд шуда буд, қариб то 8 метр. ва бисёре аз одамҳо ин ҳодисаро ба навор мегирифтанд. ва яке аз онҳо дид ки як чизе бисёр ҳам аҷоиб аз даруни об мебарояду ба тӯри як кришаи хона меравад ва дар ҳамон ҷо нопадид мешавад. ва ин ба як абри сафед ҳам монанд буд. вале баъзе аз одамҳо мегӯянд ки гӯё ки ин рӯҳи ҳамон соҳибхонае будааст ки дар ҳамин даруни об аз дунё гузаштааст. вале баъзе аз мардум мегӯянд ки ин ҷин аз дигар дунё омадааст, барои он ки мардумро хабардор кунад аз ин офати табиӣ. ва бо ҳамин видеоролики имрӯзаи ман ба анҷом расид. бародаро, фикротно ҳатман дар комментария нависед. хайр бародаро, то видеои оянда, дар паноҳи худо бошед.